салом дӯстон, хушомадед ба барномаи имрӯза. Росташ ҳолу бозие нест ки мо якҷоя таҳлил кунем, лекин ду хабари ҷолиби муҳим аст ки барои ҳар як мухлиси футбол донистанаш зарурӣ аст. Ман имрӯз ба шумо дар бораи ҳамин хабарҳо нақл мекунам. ҳамзамон хотиррасон мекунам ки имрӯз шанбе аст ва паго якшанбе. Дар ин ду рӯз дар 5 лигаи беҳтарини Аврупо, Ла Лига, АПЛ, Серия А, Бундеслига ва Лига 1 бисёр бозиҳои ҷолиб баргузор мешаванд. Ин ду рӯз пур аз футбол мешавад. Агар шумо мехоҳед ин бозиро пахши мустақим тамошо кунед, ҳамзамон фикрҳои маро бишнавед ва бо мухлисони дигар муҳокима кунед, пас ҳатман ба канали телеграми ман обуна шавед. Дар он ҷо ман бевосита то бозиҳоро бо сифати хуб тамошо мекунам, ҳамчунин фикру андеша ва таҳлилҳои худро ба шумо мерасонам. Яъне агар футболро дӯст медоред ва мехоҳед ҳамаи навигариҳо ва таҳлилҳоро аввалин шуда донед, пас аз даст надиҳед. Ссилкаи телеграм канал дар описания ва дар комментарияи ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз як қатор бозиҳо мегузарад ва барои бозам ҷолибтар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Зеро дар он ҷо ҳамавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промокоди AMG 0777 то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. дӯстон, биёед имрӯз рейтинги нави фифаро баррасӣ кунем ки баҳсҳои зиёдро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. Ростӣ мухлисон дар хайрат мондан вақте диданд ки Аргентина бо роҳбарии Лионел Месси ба зинаи сеюм поин рафт, аммо Криштиану Роналдо бо Португалия аллакай то ба ҷои панҷум баромад. Дар ҳамин ҳол Испания ногаҳон ба ҷои аввал баромад, Фаронса дуввум шуд ва Англия ҳоло ҳам дар ҷои чорум боқӣ мондааст. ҳоло савол, чаро чунин шуд? Дар соли 2025 Аргентина ҳамагӣ як бозиро бохт ва яктоашро мусовӣ кард. Дигар ҳамаи вохӯриҳоро бурд. Ба назар мерасед ки қаҳрамонҳои ҷаҳон бояд оромона дар ҷои аввал истанд, аммо бори аввал аз июни соли 2024 онҳо мавқеи пешсафиро аз даст доданд. Аз ҳамин ҷо баҳсҳо сар шуданд. Дар асл Испания ва Фаронса низ дар Лигаи Миллатҳо натиҷаҳои ҷиддие нишон надоданд. Испания Фаронсаро дар нимфинал мағлуб кард, вале дар финал аз Португалия шикаст хӯрд. Бо вуҷуди ин ҳар дуи даста боло рафтанд ва мухлисон саволҳои одилона доданд. Фаронса умуман чӣ бур кард ки дар ҷои дуввум аст? Ё Англия чӣ бартарӣ аз Португалия дорад? Ҳатто баъзеҳо шӯхиомез гуфтанд ки Англия то ҳол дар чоргонаи беҳтарин аз ҳисоби ғалабааш дар соли 1966 мемонад. Мухлисони Месси ва Роналдо албатта фавран ба шабакаҳо таркиданд. Вокуниши онҳо пешгӯишаванда буд. Рейтингро шӯхӣ номиданд. Ба гуфтаи онҳо Аргентина аз як бохт поин меравад, Португалия бошад баръакс боло меравад. Аммо бояд фаҳмид ки методикаи фифа ҳамеша баҳснок буд. он ҷо на танҳо натиҷаи як бозӣ, балки қувваи рақиб, аҳамияти мусобиқа ва ҳатто тавофути голҳо ҳисоб мешаванд. аз ҳамин сабаб баъзе тағйирот барои мухлисон мантиқӣ ба назар намерасанд. агар васеътар нигоҳ кунем, вазъият дар дигар қитъаҳо ҳам низ ҷолиб аст. Марокко дар ҷои 11 қарор дорад ва беҳтарин тими Африқо мебошад. Ҷопон дар ҷои 19 аст ва беҳтарин дастаи Осиё ҳисоб мешавад. ва мизбонони ҷоми ҷаҳонии 2026 чунин ҷойҳо доранд: Мексика 14, ИМЕА 16, Канада 26. ин муҳим аст, зеро навсозии рейтинг моҳи ноябр натиҷаи ниҳоиро пеш аз қуръакашии ҷоми ҷаҳон муайян мекунад ва албатта наметавонад аз Месси ва Роналдо гузашт. ҳарду дар охири карьера ҳастанд ва эҳтимол ҷоми ҷаҳони 2026 барои онҳо охирин мусобиқаи бузург бо мунтахабҳояшон хоҳад буд. барои футбол ин лаҳзаи таърихист. ду бозингари бузурги асри 21 шояд бори охирин бор барои унвони асосии мубориза баранд. Роналдо аллакай ошкоро гуфт ки омода аст бозӣ кунад. ӯ ҳатто аз чемпионати ҷаҳонии клубӣ даст кашид то истироҳат кунад ва ба мондиал омода шавад. Месси бошад то ҳол эҳтиёткорона ҳарф мезанад. мегӯяд ҳамаи чиз аз ҳолат ва шароити соли 2026 вобаста аст. аммо мухлисон дар тамоми ҷаҳон бешак мехоҳанд ҳардуяшонро дар ин мусобиқа бубинанд. агар эҳсосотро канор гузорем, бояд рост бигӯем. баҳс кардан бо методикаи фифа мумкин аст, аммо калимаи охирин ҳамеша ба майдон тааллуқ дорад. муҳим нест ки дар сентябри соли 2025 пешсаф аст. муҳим он аст ки дар тобистони 2026 ҷоми ҷаҳониро ба даст меорад. дӯстон, биёед имрӯз дар бораи Ҷуд Беллингем ва бозгашти ӯ ба ҳайати Реал Мадрид суҳбат кунем. ба назар мерасад ки ҳамаи чиз равшан аст. ситораи бузург, нимҳиматгари универсалӣ ки 2 сол пеш ин дастаро
бозиро бар дӯш гирифта буд, бояд худ ба худ бозингари калидӣ шавад, вале на ҳамаи чиз чунин осон аст. Мо хуб дар ёд дорем ки Беллингем 2 сол пеш чӣ гуна буд. Ӯ наҷотбахши ҳақиқии даста шуд вақте ки пас аз рафтани Бензема Реал беҳамлагар монд. Ӯ дар нақши девяткаи бардурух баромад карда гол мезад, натиҷаи бозиро ҳал мекард ва бо танҳоӣ мавсимро барои Мадрид наҷот дод. Ҳикояи афсонавӣ. Бозингари нав меояд, роҳбар мешавад ва таоми футболи аврупоиро ба ҳайрат меорад. Аммо баъд ҳамаи чиз дигар шуд. Омадани Килиан Мбаппе тавозунро вайрон кард. Беллингем дигар ба ҳамон минтақаҳои намерасид ки пеш хатарнок буд. Аз номзад ба туби тиллоӣ ӯ тадриҷан ба бозингари зиёддаванда табдил ёфт ки на ҳамеша барои ӯ ҷои дар система ёфт мешуд. Ҳангоми хаби Алонсо ин мушкилӣ бозам равшантар шуд. Албатта Беллингем ҷароҳат гирифт, ҷароҳат дар китф кард, аммо ҳатто то ин лаҳза дида мешуд нақши ӯ дар даста то охир муайян нест. Ҳоло бошад Беллингем баргаштааст. Савол ин аст: Алонсо чӣ гуна ният дорад ӯро истифода кунад? Инҷо чанд роҳ вуҷуд дорад. Содатарин вариант ӯро ба ҷои Арда Гулер гузоштан. Хаби Алонсо бо схемаи 4-3-3 бозӣ мекунад ки бозингари турк дар нақши рақами 10 мебошад, бозиро месозад ва эҷодкорӣ меорад. Ба назар мерасад ки иваз кардани ӯ бо Беллингем роҳи осон аст, вале мушкилӣ дар он аст ки Гулер ҳоло яке аз беҳтарин бозингарони даста аст. Ӯ ба Реал креативият овард ва аксари ҳамлаҳо аз тариқи ӯ оғоз мешаванд. Агар ӯ ба скамейка биравад, даста қуввати худро аз даст медиҳад. Варианти дигар тағйир додани тактика ва додани имконият ба ҳарду ки якҷоя бозӣ кунанд. Дар фланги рост ҳоло Реал устуворӣ надорад. Мастантуно, Браҳим Диаз ва Родриго худро пурра нишон надоданд. Эҳтимол Гулер метавонад ба он тараф гузарад, дар марказ бошад, Беллингем монад. Дар назария ин зебо менамояд. Мбаппе голзан, Беллингем дар маркази нимҳимоя, Гулер дар канор. Аммо дар амал хавфи аз даст додани тавозун ва боз доштани пешрафти дигар бозингарон вуҷуд дорад. Инҷо дилемаи асосӣ пайдо мешавад. Беллингем хеле муҳим аст то ки ӯро сарфи назар кунанд, вале ҷои барои ӯ осон намеёбанд. Ӯ универсалӣ аст, метавонад рақами 8, рақами 10 ва ҳатто девяткаи бардурух бозӣ кунад. Аммо дар Реал имрӯз ҳар мавқеъро ё ситора ё истеъдоди ҷавон гирифтааст. Рост бигӯем, Алонсо маҷбур мешавад роҳҳояшро ҷӯяд ва инҷо на танҳо схема муҳим аст, балки то куҷо худи Беллингем омода аст ки боз роҳбар шавад. Дар мавсими гузашта бошад, дар бозии ӯ ҳатто ҳисси бепарвоӣ пайдо шуд. Дар Эл Класико тӯбро аз даст дод, ҳатто ба бозингар пайҳам нашуд ва Барса гол зад. Ин дигар ҳамон ҷуде набуд ки мо дар аввал дида будем. Бозгашти Беллингем ин на танҳо санҷиш барои худи бозингар аст, балки барои хаби Алонсо низ. Оё ӯ метавонад Беллингемро дуруст ба система ворид кунад ва ҳамзамон робита бо Гулер ва Мбапперо вайрон накунад? Агар тавонад, Реал дар нимҳимоя дастае хоҳад дошт ки метавонад ҳар рақибро мағлуб созад. Агар не, мо боз як ҳодисаро мебинем ки ситора дар система гум мешавад. Ва муҳимтар аз ҳама медонанд, Беллингем хеле истеъдодманд аст то ки танҳо ҳанӯз як бозингар шавад. Бозгашти ӯ бояд оғози як боби нав гардад, на идомаи суқут. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров, хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.